ассалому алейкум дӯстони азиз. Дар ин навор мо дар бораи яке аз маврибҳое ки тамошояш барои мо хеле муҳим аст суҳбат мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардон Шоп мебошад ки либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешкашатон мекунад. Либосҳо аз матои қиматбаҳо ва пойафзолҳо аз чарму замши тоза мебошанд ки дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. барои фармоиш дар ватсаби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар борҳо силкаи телеграм-канал дар зери видео даромада обуна шавед то гум накунед. дар шаҳри Москав дар дораи мусобиқаи S190 яке аз боиҳои хеле интизорӣ дар вазни нивазн баргузор мешавад ки дар он ду размкори номдору тавоно бар зидди якдигар меҷанганд. Фаридун Нодилов аз Тоҷикистон ва Леонардо Силва аз Бразилия. ин муҳориба на танҳо рейтингӣ аст, балки таъсири бевосита ба тартиби ҷой дар дивизион хоҳад дошт ва метавон ба ғолиб имкон барои унвон ҷанг кардан роҳ диҳад. барои Фаридун Нодилов ин пас аз шикаст дар S182 бар зидди Абдан Ибрагимов таслим шуд, бозгашт мебошад. Терминатори тоҷик рекорд 18-32 бо ҷидду ҷаҳд ва таваҷҷӯҳ кор карда хатоҳои худро ислоҳ кард. акнун вай ба шикаст назар намекунад, балки мехоҳад худро ҳамчун як довталаби номери як дар дивизион нишон диҳад. Одилов дорандаи пояси чемпиони Eagle FC дар муқобили вай Леонардо Силва қарор дорад ки дар рейтинг дар мақоми чорум аст. бразилӣ на танҳо дар дурустии зарбаҳо ва фаҳмидани ритми ҷанг маъруф аст, инчунин ҷанг дар стойка ва клинч тавоно аст ва таҷрибаи зиёд дорад. барои Силва ин муҳориба шанси ҳарчи бештар боқӣ мондан дар топ 5 ва исбот кардани омодагиаш барои шикаст додани қаҳрамон аст. рақобат байни ин ду ҷанговар албатта хеле шавқовар аст. Фаридун Одилов физикаи қавӣ, муборизи пуртаҷриба буда, муборизаи вай ҳамеша аз аввал то охир ҷолиб ва тамошобоб аст. Леонардо Силва бошад, бештар ба таҷрибаи калом ва шеваҳои марбут ба зарбаҳои ногаҳонӣ ва ҳатто барои муҳорибаи дарозмуддат омодагӣ дидааст. ҳар яки онҳо стратегияи худро доранд. Одилов на танҳо кӯшиш мекунад ки фишор орад, балки мехоҳад дар партер рақиби худро шикаст диҳад. Силва бошад бо нақшаи зӯроварӣ омода аст ки агар лозим шавад ба муҳорибаи дарозмуддат равад. аммо як савол монд ки ниҳоят кӣ ғолиб мешавад? Фаридун Одилов охирон муборизаи худро бохт, вале ӯ як ҷанговари ҷиддӣ дар лига аст. вай қобилият дорад ки раванди дуруст ва фишорро на танҳо сар кунад, балки як нишонаи истодагарӣ ва истеъдод нишон диҳад. ҳар як зарба метавонад тамоми тағйиротро дар муҳориба ба вуҷуд орад. шумо ба ғолибияти кӣ боварӣ доред? дар комментария нависед. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои навбатӣ саломату сарбаланд бошед.